салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали қиссати ҷ. дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. модар бемор мешаваду соати 2 шаб писараш назди болини модар меояду менишинад. модар бо ранги зарду бо нигоҳи бораҳам ба фарзандаш менигараду бо овози хастаю ларзонаш мегӯяд: чӣ шуд писарам, чаро хоб нестӣ? писар мегӯяд: модар, аз овози нолиши шумо хобам намебарад. агар илоҷаш бошад очаҷон пас нолиш кунед, каме ману келину набераҳоятон хоб кунем. саҳар ман кори давлат меравам, занам аз паси шумо медавад, набераҳоятон мактаб мераванд. модар бо чашмони ашколуд: майлаш писарам, ба ҳазур хоб кунед. писар хоби хуш гуфта ба хонаи хобаш меравад, ба ҳазур хоб мекунад. саҳар аз хоб хеста назди модар меояду пеши модар мешинад. оча хезед, рӯз шуд, наҳорӣ кунем, мегӯяд. модар бошад барвақт ҷонро ба ҳақ таслим кардааст. писар дод мегӯяд: ҳама омада пас аз чанд соате модарро ба хонаи охират мебаранд. вақте ки бармегарданд, занаш ба ӯ мактубе дароз карда мегӯяд: инро аз таги сари модарат ёфтам. писар мактубро кушода мехонад: писарам, ҷонам, ҳастиям, дунёям, буду набудам, маро бубахш, ки имшаб туро нороҳат кардам. ҳамроҳи зану фарзандонат намондам ки хоб кунед, аммо ҷони оча, замоне ту хурд будӣ, маро ҳар замон гирья карда аз хоб бедор мекардӣ. ман бошам бо меҳрубонию аллаҳои ширин туро то саҳар хоб мекардам. аз ҳама туро боло медонистам, чун ҷонам дӯст медоштамат. намедонам ба поят хоре халад, агар бемор мешудӣ, то саҳар духтури ту мешудаму болои сарат менишастам. боз рӯз мешуд, аз паси кори хона гову мол, рӯбу чин, нон пухтану либос шустан мешудам. якбор ҳам уф нагуфтам, туро хафа накардам. аммо имшаб аз сабаби пириям бемор шудаму туро нороҳат кардам. хоб кардан намондам. акнун фаҳмидам ки ту калон шудаӣ, дигар эҳтиёҷи ба мани пири нотавон надорӣ. писарам, то имрӯз аз худовандам барои ту ҳама чиро талаб мекардам ва имшаб боз аз худовандам охирон талабро барои ту дорам, ки ҷони маро гираду туро дигар нороҳат накунам. худо ин хоҳиши маро ба даргоҳаш кош қабул кунад. писарам, бо дуои ҳамешанек, модарат. писар баъди мактубро хондан фаҳмид ки ҳама чизашро аз даст додааст. сӯи оромгоҳи модар давиду болои қабраш доду фарёд кард. бахшиш мепурсид, аммо фоидаи надошт, чунки дигар модар хомӯш буд. вой бар ҳоли чунин фарзандон.